бардори азиз хеле ки мебинед ҷада 10 та солуқи баракна барои шумо бардори азиз хитония бурнигакне неҷа бардори азиз бара гуспан шқорбара дора ҳар хедай мақсад нарх навушон ягон каса мақсад 2000 3000 дадаҷа нархи хидо чандай 6000. салому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, бардори азиз хушомадед ба канал. дӯстои азиз, барои дастгирии канали мо яктаи лайк дар видео мемонем. Видеоро то охира тамошо мекунем. ҳатман дар видео лайк кунед дӯстои азиз, фикротонро дар комментария бинависед. касое ки нав ба канали мо меояд дӯстои азиз, меҳмони обунаше каналро дастгирӣ кунем якҷоя бардори азиз. рӯзи пайшанбе бозор буд дар сари пули Сайрун. мардуми ноҳияҳои Ҷиргатол, Тоҷикобод, Ғарм, Нуробод молу гӯсфанд оварда буданд дар ин бозор. чихеле ки дар сари видео дидед дӯстои азизтон, видеои пурраш дӯстои азиз дар канал ҳастай, силкаша дар описанияи видео мемонам. видеои пурраша ҳатман тамошо кунед бардори азиз. имрӯза мавзӯи мо дар бораи нарх навои мол мешавад ки гӯсфанд чанд қадам еста дар бозор. барои шумо камтарак маълумот диҳем ва видеоро бо диққат тамошо кунед. ҳатман дӯстои азиз дастгириро ёд набаронед. бардори азиз, касое ки мехоҳед бизнес кунед, кадомет бизнес кардани ҳастӣ, ҳозир мақсад сезони мақсад харидани молай. нарх наво дар бозор камтарам боша, арзон шидагиай метунем бихарен, нигоҳ кунед дӯстои азиз ва фоидаи хуб бинед. қишқорое ки мақсад 5000 6000 мерафтанд дар бозор, рафтем ай 4000 то 4000 қишқоре ки нарх монда буданд 3800 3500 фурӯхтанд дӯстои азиз. шумо метонед ҳозир барра гӯсфандои биғизи солиқ дар кор боша ё ягон намо чорво, не ки ҳатман сезони хариданай бихаред дӯстои азиз, ё намекунед. нарх навои бозор, пайшанбе бозор, ай бозорҳои шаҳр дӯстои азиз фарқ мекунад. ай Ленский район ё ай дигар ҷоҳо мардуми шаҳр аю тараф омаданд, мақсад меоянд ҳар пайшанбе ва мол мехаранд, бузу гӯсфанд, гов мебаранд дар шаҳр дӯстои азиз мефурӯшанд. нархи як бара дӯстои азиз аз 1700 сомон сар мешавад то 10000 сомона. солиқҳои биғизе ки мақсад 3500-4000 мерафтанд, ай 10700 то 3200 сомон нарх навошиданд дӯстои азиз. қишқоро бошад, чихеле ки гуфтем, қишқори пеш 5500 сомон, 5000 то 3800 3500 нарх шид. бизо бошанд, бизо ай 1300 сомон фурӯхтанд дӯстои азиз. бизи мақсад миёна 1300 сомон, биз ва бичаш қати 1500 1800 сомон нарх шид. бизои фарбеи калон буданд 1800 рафтанд. нархҳои бара боша 1700 сомон. шумо метонед агар дӯстои азиз мехоҳем бизнес кунед, ҳозир сезон шай, метонем бардори азиз харидорӣ кунед ай бозор, ё ки биёед ай ҳами бозор ай ҳами тараф харидорӣ кунем, барои дар тарафҳои шаҳр фурӯшен. мақсад фоидаи хуб ҳаст. шахсе ки мақсад бихоҳад бизнеса куна, мақсад метона ягон фоидаи хуб бина, ҳаракат куна, дар кориш иншаалло ки баракат меёвад. агар дӯстои азиз кадомое ки даки гов дар кора мехӯрад, нархошонам дона дар иса чанд сумай, кадомое да асп дар корай, кадомое да гӯсфанд дар корай, шумо дар комментария бинависед дӯстои азиз. ман дар видеои оянда барои шумо рӯзи пайшанбе ё ки рӯзҳои ҷумъа дар бозор ҳатман мерам, барои шумо ба навор мегирам нарх навои бузу гӯсфанда. агар бихоҳед дар каналам хеле наворот ҳестед бисёр шаванд, фақат дӯстои азиз шумо як дастгирӣ мекунед, дастгириятонро як нишон метиҳед, худо хоҳад ки видео ай пеша. ай ҳама хуб дӯстои азиз, метонед солиқҳои биғиз бигиред, ай 10800 мо примерно ҳисоб мекунем 3000 метонем бигиред дӯстои азиз. 3000 қати бараш боша, гӯсфанди бара қати ҳичи нарава 4000 сомон мерава қати бараш. як бара 2000 сомон 1700 сомон ай нархаш. ҳозир ба мо хотир ба дили пир бигирен, 10700 мегирен, 3000 мегирен, зиён намекунед. мо худмон дӯстои азиз 2 та қишқори калони ахта бурдем.
3000 фурӯхтем, нархи 3150 сомон. Дар охир омадем, ҳар душа 3000 фурӯхтем, рафт 3000 сомон. Ду тара бурдем, 6000 сомон шид. Нархи наво ай пешина тақрибан 1 ё 2 моҳ фарқ мекунад. Дӯстои азиз, ранги 2 моҳ пеш мақсад як қушхӯрам мебурдӣ, чӣ намерафт 6000 сомон, 5000 сомон қушхӯри ҳамин миёнае ки дар бозор медирмад, ҳамин қадар нархи наво мешид, мерафт. нархҳои гов, дӯстои азиз, як чанд бародар дар видеои пешина пурсидан нархҳои биқа, говапирс. Гове ки ҳамин қишлоқи мо худмон бурдем, дӯстои азиз, 17100 сомон нарх шид. 17000 шид. Гови калон буд, бегусала, қисир. Говои калон гусала қати 20000, 21000 нарх шиданд. Биқо бошад 15000, 18000 нарх шиданд. биқои 2 сол, 2 сол, 3 сол. нархҳои асп бошад, бародарои азиз, аспи 2 сол 15000 сомон. Видеош аввали мемонам дар канал. 15000 сомон. Тоёи тоҷикӣ ай 15000 боло. Чанд аспи гам буд, аспои бузӣ. Мо аспоро банавор накардем, фақат гӯсфандоро банавор кардем. Бисёртар канали мо дар бораи гӯсфандае, ба ҳамин хотир гӯсфандоро банавор гирифтаем. Касое ки мехаред, дӯстои азиз, худо хоҳад ки зиён намебине. Ай мол мақсад мегирӣ, дар хонат нигоҳубиниш мекунӣ, баъди 1 моҳ ё 2 моҳ метавонӣ бо нархи хуб бифурӯшиш. Чӣ хеле ки медоне, март, моҳи марда, моҳи мубораки рамазонай, бо нархи мол, нархи гӯшт бо қимат мешавад. Ба ҳамин хотир ҳозир сари вақтае, агар метавонен, илоҷи имконош ҳаст, бихарен бародаро, нигоҳубин кунед. ҳатман 3 моҳ пас нархи наво боло меравад. ҳозир хубтарае ки ба нархи арзон мехарӣ, 3 моҳ баъд метавонӣ ба як нархи хуб, ба як фоидаи соз, мақсад фурӯши фоидаи калон бинӣ. сезон, мақсад сезони харидан, сезони фурӯхтан. Ана ҳамира мегӯянд ки мардум мақсад нигоҳубин мекунанд, 6 моҳ, 5 моҳ, 3 моҳ мефурӯшанд, фоидаи калон ба даст меоранд. Дар мо тақрибан уже бегаӣ шид. Мола ай мекунем, насиб боша мерем майда тарафи хона, бо пагам насиб саршу метиҳем, мечаронем то бегаира. қушхӯрҳоро оли ҷидо кардагӣ нестем. қушхӯрҳо ҳастанд, як чандташ гӯсфандо бара нарафтанд, қушхӯр нарафтанд, барроанд, яташ барай порсолинай, ятагаш гӯсфанди калонай. Ина қушхӯр хитон якбор биненеш. Барай порсолинай, ин дигар майлоқа хурдагиай. Шукри худо ки фарвеи созай насиб боша. Ира имсол хушрувак меварзем, хушрувак кармитиш мекунем. барои солига ай мол оли ёра ҷидо кардан дар корай, барое ки хароб мешаванд рӯз то рӯз. Ай думи мол медаванд, мақсад мегарданд, хароб мешаванд. Барои ҳам дар хона нигаҳ кунем, барои мо хубтар. дӯстои азиз, ва ҳамин видеои мо ба поён мерасад. Худованд нигаҳбонтон боша. фикротонро дар комментария бинависед. лайка обязательно. Касое ки обуна нашиде, обуна бошед. Худованд нигаҳбонтон. То видеои баъдӣ.